ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, болельщикои канали Сауду ТВ 01, шахсиятое ки ба хотири мошинхарид тамошо мекунед. имрӯз 10 июли соли 2025 навори мошинҳои фурӯшӣ арзон шуд, пешкаши шумо мегардонем. бо диққат хушрӯ тамошо кунед. мошинҳое ки аз рӯи дархости подписчико буд навор кардем. рақамҳо барои қабули реклама, хона, замин, мошин чизе бошад дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед ва мо қабул карда дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram рекламагузорӣ карда фурӯшта мегузорем. дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед, подписатсия кунед, подписатсия. ва дар таги комментар нависед аз кадом маркаи мошино шумода маъқул астед. мо аз рӯи комментҳое ки шумо мегузоред мошинои хоси шуморо пешкаш мекунем. обуна шавед, поделитсия кунед, подписатсия кунед, навора сар мекунем бачаҳо. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунад. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши гузаштани сарҳад доранд, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷои омада мегиранд. аввалаш худованд бурда сохт саломат бармегардонад. марамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстон азиз, Hyundai Avante 2009 соли барориши мошин. нигоҳ кунед, қадду қоматша дохили мошина бинед. дар шаҳри Душанбе 83000 сомон марҳамат. 2007 нест бачаҳо, 2009 солай 83000. бензин холӣ, 1.6 камрасход, коробкаш автоматика, салон тоза кожа. дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 та баллони пачка дора, ҳуҷҷат дорад, тонировка буд мешавад ба наздикӣ. бозирашта 83 таш меган. хеле нархҳо редка мебарояд бачаҳо азиз. 83000 да метавонед 2009 сол Авантера бихарен. марамат дар WhatsApp-шон ахираш 8844 аз номи канали мо метавонед дӯстон занг занед, боз маълумоти бештарша бигирен. дар канал подписатсия кунед, хонаҳотона, мошинотона видео карда роӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегузорам дар якчанд сайтҳои ютубӣ. Астраҷи дӯстон, марамат Астраҷи 52000 сомонӣ, 2000 сол, соли барориш, 1.6 коробкаш механика, фақат бензин, ҳуҷҷат 3 моҳа дора, ноҳияи ёвон, муомила дора, 52 таш мега, савдо дар болои капот. WhatsApp-шон +7 993 хати метавонед муроҷиат кунед аз номи канали мо ба дили пир. марҳамат 52000 сомон Астраҷи 2000 сол, 1.6 простой. бештари маълумот тариқи WhatsApp занг занед. хоб, Астраҷи ҳолати нахаду, ҳолати хуби техникӣ, фурӯшӣ срочна. сечкахоро амҷаен, нигоҳ кунед ака. 97 выпуск, объёмаш 2 будааст. Мерседес сечка, механика, гази бензин, ҳолати нахаду, 5 моҳа ҳуҷҷат. адрес ноҳияи шаҳри Туз, 55000 нарх, муомилаи создура. WhatsApp-шон ахируш 9493 муроҷиат карда метавонед маълумоти пураша бигирен. краска тоза, ҳолати нахаду, яъне ки ҳолати хуби техникида қарор доштааст. ҳай мекунӣ мегардӣ. вақте ки мехарем бачаҳо 5 моҳи дига беҳуҷҷат ҳай карда мегардем. маълумоти бештар занг занед. Бистяк 07 фурӯшӣ, марамат 2007 сол, ваз 2107. Подмосковда қарор дорад, район Руза, Россия, Подмосковский област, район Руза будааст. 1.6 газ бензин, 160000 рубл. чанqa мешавад? 16-17 ҳазор тоҷикӣ мешавад. сон
ватсапшона мегзорем +7. ягон хиштраф надора. гапумда ҷавоб метам мега. хоб мотор, коробка ходовой ҳамаш сатвойза мегири, фақат ҳай мекунӣ. Мошин ами ҳолат дар Русия 2007 сол 2107 160,000 рубл ямоҳа ойлика мегиренда мошина мехарен ки ҷои дар кора ҳай кам мегардем бача азиз. фақат правай тоҷикӣ боша бас ҳай. марҳамат аз думи канали мо занг занен, успет кунен бигиренаш. лайкора монен, подписатсияро фаромӯш накунед. Матиз Даеву, ноҳияи шаҳри Нав 2002. Объёми 1:1, коробкаш механика. Бензин газ 25,000 сум нархш. Тамос тариқи WhatsApp ду рақам мегзорем муомила кунен. 11 моҳа ҳуҷҷат плюс утилизатсия дора. Матизхарои муҳтарам, ина матизи срочна 25,000 боз савдои соз карда мешава. фикрора дар комментария нависен кадом маркаи матиз дар кораи, кадом маркаи мошин дар кораи, то чанд сума дар кораи. фақат шумо комментария кунем бачаҳо, комментария. мо худо хоҳад комментора мехонем, навор мекунем. боз 2107 фурӯши дӯстони азиз, нигоҳ кунен. 2003 сол, шаҳри Хуҷанд, краскаи тоза, 25,000 сум нарх. фақат бензин 1.6 механика. мошин мега задагӣ пусидагӣ надора. як даста ҳай. ҳуҷҷат то декабра ҳастай, алиш намешава. камтар савдо мешава. пробег радной. ҳолати нахаду 25,000 сомонӣ. аз номи сомонаи мо занг бизанен, иншоалло бо муомилаи осон мекунам бача азиз. фақат бензин 1.6. успет кунен. 2003 сол 2107 фурӯшӣ. Opel Asтреф Sedan 97 сол. хеле нархҳо камай дӯстон. сиданҳо чем хечибеко камтар қиматтаракай. баъд ино мяхк мераванд. шаҳри Душанбе 32,000 сум нарх. газу бензин, объёмаш 1.6 механика. ҳолати нахаду тоза 97, кондитсионер дора. ҳуҷҷато солонашам ҳастай. срочна нахаду 32 савдои соз дар болои капот. марҳамат аз номи канали мо дӯстон занг бизанен. видеода лайкора монен дӯстон, фикротона дар комментария нависен. иншоалло аз рӯи фикрҳои шумо навор мекунем. шумо дар кадом маркаи мошино маъқул ҳастай нависен, фақат комментария кунед. тамом бачаҳо, мо мекунем наворора аз рӯи комментҳои шумо бачаҳо азиз. ин Sedan 32 мега WhatsApp шонда метавонед муроҷиат бикунем бардор азиз. Асраҷи 98 сол, марҳамат, 44,000 сомон дӯстон. рақамҳои 4545 ДД07 98 выпуск Душанбеда. бензин газ 1.6 16 клапана. коробкаш ҳамаш созанд. кондитсионер ях срочна. дар 44,000 метавонед 98 сол Асраҷи 1.6 16 бихарен. дига чӣ кор кунем бачаҳо? пока нарх навои мошино арзонай, метавонен сумдород мошинотона бихарен, чунки дусем пас бо нархи мошин болои паталог мепара. гуфтам мақсад мемонем пешакӣ. 44 та занг занем масия кунем бача. любителои BMW 3 марҳамат 2000 сол ваъда да қарор дорад 36500 сум. соли 2000 сола метавонед аз 36500 бихарӣ бачаҳо.
номери транзит фақат бензин 1.6 механика 1.8 механика. Утилизация дорад техас мотор до 24.04.2026 ҳастай. мотор нав вагони мондагем хадавоишам коробкашам сатфойзаҳай 4 баллон нав салониш кожа тозаҳай беруншам краскаш нав кадагай. нарх 36,000 BMW 3 2000 сол. марамад аз нуми канали мо дӯстон занг бизанен. навор маъқул шид ё не? фикротона дар комментария нависен. чизе ки дорен роӣ кунен. мошинхар бошӣ дар канал подписаться кӯ, хонахарам бошӣ метавонӣ подписаться кӯ. фикротон нависен. зинда бошен. барои реклама рақамҳо дар аввали видео мондагиам муроҷиат кам метавонед бача азиз.